ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки ҳамин навъро тамошо мекунед, бо сабр видеоро то охир тамошо кунед. Ҳамдардиямон ба устод Озарахше ки шоири халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Албатта бисёре аз мову шумо ин шахсиятро мешиносем. Хабаре расид рӯзи 13 апрели соли 2023. Кормандони Вазорати Корҳои Дохилии шаҳри Хуҷанд ҷасади як нафар ҷавони шахсияташ номаълумро аз дарёи Сир пайдо мекунанд. Дертар маълум мешавад ки ин ҷавон фарзанди шоирони шинохтаи тоҷик Фарзона ва Озарахш будааст. Аз рӯи маълумотҳои пешакӣ ин ҷавон дар дарё ғарқ шудааст. Албатта ин бузургтарин мусибат барои ҳар як падару модар ин аст ки ҷасади фарзандашро диданд ё ин ки фарзандашро дар қабр гузоштанд. ҳамдардии худро ва аҳлу оиларо ба оилаи шоирони тоҷик мерасонем. худованд тариқи раҳмат, шоистаи ҷаннат қабрашонро пурнур бигардонад ва ба устод Озарахш ва ба аҳлу оилаи ӯ сабри ҷамилу сабри пайғамбарӣ хоҳон ҳастем, зеро ҳар он мусибате меояд бар ҷониби фарзанди одам албатта аз ҷониби худованд аст. худованди мутаол ҷояшро ҷаннат бигардонад. аз дасти мо танҳо дуо меояду халос, дигар чизе нест. пас шумо низ дар ҳаққи ин оила дуо кунед ва боз як бори дигар бар устод Озарахш ва бар аҳлу оилаи ӯ сабрхоҳон ҳастем. баъдан ногуфта намояд ки хабар гирифта шуд аз сомонаҳои иҷтимоии телеграмӣ аз саҳифаи Парвиз ТВ. худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад.